абу абдуллоҳ ҷаъфар ибни муҳаммад рӯдакӣ. абу абдуллоҳ рӯдакӣ бунёдгузори шеъри классикии тоҷику форс аст. ӯ дар замоне зуҳур кард ки забони тоҷики форсӣ ҳанӯз дар марҳилаи ташаккул қарор дошт, вале маҳз бо эҷодиёти рӯдакӣ ин забон ба забони пурқудрати адабӣ табдил ёфт. рӯдакӣ бо забони содда, равон ва бисёрфаҳмо шеър гуфтааст. шеъри ӯ ба зиндагии воқеии инсон наздик буда, пур аз андешаи ҳаётӣ, хушбинӣ, инсонпарварӣ ва муҳаббат ба зиндагӣ аст. дар ашъори рӯдакӣ инсон бо орзуву дарду шодии худ дар меҳвар қарор дорад. рӯдакӣ дар дарбори сомониён ба хусус назди амир Наср ибни Аҳмад мақоми баланд дошт ва шоири расмии давлат эътироф шуда буд. ӯ на танҳо шоир, балки сароянда ва мусиқидон низ буд ва шеърҳояш бо оҳанг хонда мешуданд. ин хусусият ӯро ба яке аз аввалин намояндагони фарҳангии синтетикӣ, пайвасти шеър ва мусиқӣ табдил дод. бо вуҷуди он ки аз мероси бузурги адабии ӯ танҳо қисми ночизе то замони мо расидааст, таъсири рӯдакӣ дар рушди адабиёти тоҷику форс ниҳоят бузург аст. баъд аз ӯ қариб тамоми шоирони классик аз равиш, забон ва ҷаҳонбинии ӯ илҳом гирифтанд. бинобар ин рӯдакиро падари адабиёти тоҷик низ меноманд. аз ин ҷост ки рӯдакӣ на танҳо аввалин шоири бузурги тоҷик, балки меъмори забони адабии тоҷикӣ форсӣ аст. гарчанде аксари ашъори рӯдакӣ аз байн рафтаанд, аз рӯи сарчашмаҳо маълум аст ки ӯ дорои девони бузург будааст. аз асарҳои маъруф ва боқимондаи ӯ қасидаи бӯи ҷӯи мулён, машҳуртарин шеъри ӯ рамзи ҳасрат, ватандӯстӣ ва ҳунари баланди суханварӣ мебошад. ӯ нишон дод ки сухани сода метавонад амиқ, зебо ва ҷовидона бошад. қасидаҳо дар васфи подшоҳон ва масъалаҳои иҷтимоӣ, ғазалҳо дар бораи муҳаббат, зиндагӣ ва инсон, рубоиёт бо мазмунҳои фалсафӣ ва ҳаётӣ, маснавӣ ва порчаҳои ахлоқии зиёд эҷод кардааст. рӯдакӣ бо ҳамин ашъори боқимонда ҳам тавонист ҷойгоҳи абадии худро дар таърихи адабиёт ҷовидон нигаҳ дорад. мероси ӯ имрӯз ҳам зинда аст ва ҳамчун сарчашмаи илҳом барои наслҳои баъдӣ хидмат мекунад.